قلبي والهان عمقام الهرر السلطان تهنيت نسيت الأحزان يلي جواني. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. ҳамаи шуморо ба канал мо хушомадид мегӯям. нури дида тоҷи сар. имрӯза влогмона сар мекунем инанам хеле тайёр кардани блинчик. дӯстони азиз, хостам камеам боша ба шумо навор карда нишон диҳам. ин рецепт қатима якум бурай карда истам. барои мо чӣ даркорад? 4 қошиқи калон шакар, 4 қошиқи калон растительное масло, 1 пачка ванильный сахар, кам тарак намак ва 250 мг шир, 250 мг ови ҷӯши ки навъи ҳамин тифал мерезен, ама хеле, 3 дона тухм ва орд. шурӯъ мекунем ба тайёр кардани блинчик. дӯстони азиз, аз ҳар як ҳояки шумо ман миннатдорам. дӯстони азиз, ҳар рӯз ба канали мо меҳмонои нав пайваст шудаистанд. ҳамаи шуморо меҳмонои нав хушомадид мегӯям ба каналмон. раҳмат ки ба мо пайваст шуден, моро дастгирӣ мекунен. дастгирии шумо пешравии канали мо аст. дӯстони азиз, чӣ хеле ки фаҳмиден аз номи навор. ана имрӯза мавзӯи мо дар бораи дузанагиву сезанагӣ. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар влогҳои пешина гуфта гузашта будам, ман як хоҳарча дорам, як додар дорам. ана хоҳари ман дар душанбе шавҳар кардагиай. соҳиби 3 фарзанди нозанинай. зиндагишона худо ба шукр 10 сол шид. ана духтарчааш 9 сола ҳай, бачааш 3 сола, духтарчаи майдаакиш 7 моҳа. духтарчаи хоҳарам 9 сола, бачааш 3 сола. ҳоли савол мешавад чӣ ба иқа мобайншон разницаш калонай, фарқиятш калонай. ана хоҳари ман вақте ки ҳомиладор мешавад, баъди духтарчааш 9 та кӯдакаш меғалта. 3 моҳа мешава меғалта, 3 моҳа мешава меғалта. баъд ростӣ дар онҷа як рӯз шавҳарша гуфтагиай ки мақсад я зан бигирен, ман таваллуд карда натонистаистам, шумо да як бача таваллуд кунам. баъд вақте ки мардако да и гапа мегӯй, мардако ба фикрам ё фахр мекунанд, ё хурсанд мешаванд ки мақсад занамам хеле гуфт. баъд ман хоҳарам гуфтам ки ту қатъи хеле зиндагӣ шӯхӣ накун, зани дуюм мегира. баъд гуфт ки не апа, гуфт ман зани ҷаннатӣ мешавам вақте ки гуфт шавҳарма зани дуюм метиҳам. ман рости гап намедонам. баъд мефаҳмем ки язнам зани дуюм гирифта будай. вақте ки хоҳари ман Россия омад, ба фикрам 1 сол истод, ҳомиладор нашуда буд. баъд ҳамихе ҳомиладор шудай, баъд мефаҳма ки шавҳараш зан доштай. кадом хеш табори шавҳараш мега ки мақсад шавҳари ту зан дора. баъд хоҳарам хела зиқ мешавад, гирья мекунад, ҳомиладор ҳамин фақат гирья мекард. ман гуфтам ина, гуфтам шӯхиҳои ту оқибаташ ҳамиай, зани дуюм гирифтай. ростӣ ҳардушон баробар ҳомиладор шиданд. вай дар дига шаҳрай, хоҳари ман шавҳараш қатъи дар дига шаҳранд. баъд хулас хоҳарам то рӯзе ки таваллуд мекунад, вай дар шикамаш укол мекунанд. укол мекунад. 9 моҳ дар шикамаш укол мекарданд барои ҳамин кӯдака чӣ кардан, соғ саломат таваллуд кардан. худо ба шукр бача таваллуд мекунад. баъди 5 рӯзи хоҳарам вай дугонаш таваллуд мекунад. ана баъд 3-юм кӯдак шуда бо ҳомиладор мешаванд. вайам ҳомиладор шудааст. ҳар ҳамин 2 кӯдакошон баробар таваллуд шудагиянд. ана язнам ҳама ҷода успед карда, исиндаам усундаам. хай хуласи гап зани дуюм гирифтай. як рӯз хоҳарам мада мешина занг мезана, ҳамин як рӯз не, ҳамин дина буд, парирӯз буд. мега ки апа дугонам омадаистай, дугонам қатимо зиндагӣ мекардааст. баъд рости гап ҳайрон шудам. ман тасаввур карда наметавонам ки 2 та боғчоно дар як хона зиндагӣ кунанд. хоҳарам
духонага да зиндагӣ мекуна дар аму Россия қати шавҳаршу се кӯдакаш як комната холӣ ҳай. Баъд як рӯз гуфтум ки ҳамин хонаро гуфтум ягон зану ҳай, як дута духтарако да гуфтум сдават намекунем ки мисол вазби нағалта холӣ ҳай амун комнатаотон. Баъд гуфт ки не апа гуфт дугона меомадааст. баъд ҳайрон шидам чӣ хел? Гуфт ки ҳам хел вай ду кӯдакаш қати меомадааст. ба рости гап ба ман гуфтем ки чӣ хел зиндагӣ мекунем? Хай ва дар ӯ комната, ман дар ин комнатаи дигари қати кӯдакон. баъд ман гуфтем ки ҳамин хел мешава? Гуфт ки хай мешидааст, шавҳарам ҳам хел гуфта истанд. ман ҳамин занакое ки зани дуюм мешаванд, рости гап ман хеле занакҳоро ҳурмат намекунам. барое ки вай занак мисол дидаву дониста ки мардаки зандор, кӯдакдор, хо якта кӯдакам доштагӣ боша, ҳамин хеле мардакои зандор да чақа мешавану мисол шӯи худ кадам мегиранд. ман хеле занакҳоро тамоман ҳурмат намекунам. ман хеле занакҳоро занам намегум, дӯст мегум, дӯст. ҳоли як-ду рӯз пас дугонаи хоҳарам гуфти худаш қати дугона мега меоя. ман гуфтам ба чӣ хел шумо зиндагӣ мекунем? хоҳарам мега ман қатиш гап намезанам. ман гуфтам охи дар як хонаем чӣ хел гап намезанӣ? хай магарам ки дугона боша яки қати вай. магазино мерем, прогулкаҳо мерем. мега не апа, мега ман қати вай гап намезанам. баъд меиста иқа меиста мега ки ягон духтари муъмину мусулмон нестай? гуфтам чо мекунӣ шавҳар надошта боша? гуфтам чо мекунӣ? мега шавҳарма зани сеюм метиём. рости гап ай ҳамин сари ман оби хунука рехтагӣ баришид. вақте ки дар як хона мисол дута зан зиндагӣ мекунаву бо хоҳари ман зани сеюм суроғ карда истай ба шавҳарша, ман намедонам ин чӣ хел зиндагӣ мешава. хоҳарма ҷанг кардам рости гап, барое ки ман хеле зиндагӣ карда наметавонам. вақте ки шавҳари ман як ҳофизаро нигоҳ мекунад, тамошо мекунад, бовар кунед бадрашкам мегирам, телефонша мекушам, мегӯм бачаҳоро тамошо кун. ба шавҳарам механдам, медона ки ман рашк карда истам, намефора мара, дигар тамошо намекуна ҳавай одама. хоҳари ман 100 офаринош ки ҳоли дугонааш мебиёя дар як хона, дар як квартира бигем зиндагӣ мекуна. тоба хоҳари ман мега ки апа ин чӣ хел мешида боша, вай мебиёя. ман гуфтам хай пешвоз мегирӣ дугонатай? мега ки не, мега апа намедонам чӣ хеле мешава. гуфтам хоҳарҷон ту тарсидаисти? мега не, мега ман гуфтам чӣ ба ягон майда натарс. гуфтам ту на шавҳари вай гирифтаӣ? гуфтам на дигар. гуфтам наоборот вай изо бикаша. гуфтам ки масалан вай ба кадом рӯ, ба кадом ҳолаш бо мехеза пеши хоҳари ман мебиёя. акнун гуноҳи як одама гирифтан намехоҳам. дӯстони азиз, мумкинам ки вай занак намедонад ки ҳоли язнаи ман мегира вая пеши зани якумаш, пеши оилаи якумаш мебиёра. мумкин вай намедона иёра. ҳоли хай бо мисол кай омад, баъд бо мефаҳмем. хай ба ман бо шумо дам мегум. як рӯз хоҳарма гуфтам ки дина хоҳарҷон, гуфтам агар гуфтам чӣ кардӣ, мисол ҳар дутона як ҷода мешинонумо, гуфтам ҳатман хонатон мерам, ай ҳардуи шумо интервю мегирам. хоҳарам механда, мега ҳамин кора мекунӣ? гуфтам ки ҳо. гуфтам ба мешина, мега ки зани сеюм. ман гуфтам зани сеюм? ман гуфтам чӣ хел ба кадом бо чӣ? гуфтам зани се гирифта метӣ? адухта. гуфтам калата кор бифармо. мега хай шавҳарма зани сеюм метиём, савоб мегирам. баҳ гуфтам савоб? ман гуфтам ман ай баҳри хеле савоб мегзарама. ман шавҳарма зан устар беста я арӯс нишон наметиём. арӯс худо ба шукр, ман шавҳарма ба телефон гапзаниша қапидагиумо хеле бигем ки пешаш рафтагиай,
хеле ба фикрам дар ҳаёти мо шидагӣ нестай. ана ман боварӣ дорам ки хел шидагӣ нест. ман фақат дар ҳамин телефони қабидагим хела ҷанҷоло шидагай байни ману шавҳарам да девона шида будам. сад офаринои хоҳари ман ба худо. дар як видеом ман дар як савол омадагӣ буд ки мақсад пеши шавҳарат да чӣ ба меистӣ агар ки кор накунӣ, бира пеши фарзандот, ояндату дар фарзанд даркорай. ман медонам ки ман дар оянда фарзандом даркорай, шавҳармам даркорай. ана масалан дар Россия мардака монди то қар рафтӣ, бовар кунен ман ҳамихе фикр мекунам ки ҳамин занакои гирк дар Россия бешӯҳо бисёранд. худо хоҳад иншааллоҳ фарзандакомам мебиёянд. ӯ қарӣ намондай, камаш мондай. ҳамин сола мисол мо паси сар кардем, худо мода сабр дод, насиб бошад меёрем гудакакома. ҳамин ба фикрам ки дериш 4 моҳ мондагиай. ана худо хоҳад падарам мегира, фарзандомам мебиёрам пеши мо. ҳамин як хоначамон асос карда мегирем, насиб бошад мебиёрам. худованд ба хоҳарҷони мара сабр тия. ана яке худое мешавад ки ҳардушон бо дугона мешаванд, муросо мекунанд, дар як хона хай зиндагӣ мекунанд. ба фикрам ҳамчун як дугона ба қабул кунада мақсада ки хоҳарам вая апаша апа мешавад, ай хоҳари ман калонай. хай худованд ҳидоятш кунад вай зана намедонам ино чӣ хел зиндагӣ мекунанд. дар иҷа бошад дӯстони азиз, мо дар шом шид, хӯроки шом мехӯрем. қати шавҳарам имрӯз мо дар 2 тарелка бардоштем хӯрокомона. ман ки анор қати мехӯрам, шавҳарам гуфт ман бе анор. барои ҳамин ман кони бодомӣ ош хӯрда истам, шавҳарам оши ҳамихе обични хӯрда истай. ҳоли ягон рӯз ман навор мекунам, ба тамоми санъаташ оши кони бодомӣ карда ба шумо нишон метиҳам тарзи пухтана. ха оша ҳама пухта метона. мо ҳамамон мисол тоҷикам бошем, тарзи пухтани оши ҳама ҳар хелай. барои ҳамин як рӯз навори пухтани оши кони бодомӣ карда ба шумо нишон метиҳам. дӯстони азиз, касе хӯрда иста бошад шумо дар иштиёи таом, мо да ҳамчунин. аллоҳ нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад. дӯстони азиз, хайр.